نه شاخی گلی تا زبون شم چراغه تا شعله جهس آینه سنگ مزارم سنگ مزارم های سنگ مزارم. субҳиддини раҷабзод овозхони ансамбли садои суғ ва пайраи мактаби ҳунарии кароматуллои қурбон барномаеро бо номи садои ошно омода карда ва мебоист дар рӯзи мавлуди кароматуллои қурбон дар назди ҳаводорон сурудҳои ӯро бозсароӣ кунад. вале чанде пеш аз шурӯи барномаи консертӣ масъулони мақомотҳои беҳдоштӣ ба хотири пешгирӣ аз бемории ҳамагири COVID-19 нагузоштанд ин барнома доир шавад ва ба даромадгоҳи кохи рӯдакӣ қарор истоди муқобила бо ин бемориро часпонидаанд. се рӯз пеш будааст ки қарор баромадааст ки ҳама гуна чорабиниҳо манъ карда шавад бо ин сабаби пандемия. рости аз ин моро огоҳ накарданд ва мо дер огоҳ шудем ва бо қарор буд ки мо барномаи консерти худро ба таъхир гузоштем. тақрибан як моҳ аст ки дар саҳни ин кох таблӯи таблиғотии баргузории чорабинии ҳунарӣ бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ насб гардида ва рӯзи 29 ноябр барои ширкат дар ин барномаи консертии ёдбуд аз кароматуллои қурбон мухлисони ӯ ҷамъ омада буданд. аксари онҳо чиптаҳои воридшавӣ ба консертро харидорӣ карда ва бо тақдими дастагулҳо мехостанд пайравони ин мактаби ҳунариро шод намоянд. одами мисол пенсионер инвалид касаи вирус мисол чун моҳоя инҷо мешаб гуфта ҷиғмездош чӣ нишуд ман ин огӯя дӯтон шумо пештар билет харидед билам мондагӣ. субҳиддини раҷабзод овозхони ҷавон ва шинохтаи тоҷик ҳудуди 10 таронаи кароматуллои қурбонро ки чанде аз онро дигар пайравону шогирдони ӯ нахонда буданд барои бозхонӣ бо ҷамъи навозандагон тамрин кардааст ва аз он ки натавонист дар ин рӯз пешниҳоди ҳаводорони ҳунари ин сарояндаи шинохтаи эстради тоҷик гардонад эҳсоси хиҷолат мекунад. роҳбари ансамбли садои суғ устод Анвар Қосимов, роҳбари мусиқинавозон Бахтиёр Раҳматуллоев, бисёр ростигап мо заҳмат кашидем барои омода намудани ин сурудҳо, чунки сурудҳо ҳамаш ба таври зинда пешкаш мешуд баҳри мухлисон. бисёр омодагӣ ҷиддӣ гирифтагӣ будем. ин ҳамаш аз насиб иншоалло рӯафтода намешавем. ҳасани камол дӯсти шодравон кароматуллои қурбон ва раҳбари муассисаи кохи фарҳанги суғдиён ҳам тасмим гирифта буд бо ҷамъи ҳунармандони ин муассиса барномаеро тақдими ҳаводорон созад ва ҳатто чанде аз пайравони ин мактаби ҳунариро аз душанбе даъват карда буд. вале аз қарори ситоди ҷумҳуриявии COVID-19 оид ба манъи чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ то лаҳзаи баргузории консерт ноогоҳ мондааст. мо ба мардум фаҳмондем ки албатта рӯзҳои наздик аз тариқи телевизионҳои маҳаллӣ, телевизионҳои вилояти суғ, аз тамоми шабакаҳои интернетӣ ки мо ҳар нақша гирифтем, албатта мо бо халқ ҳастем, бо шумо ҳастем. рӯзҳо мешавад мо барои шумо пурра як бор барномаи консертии хешро пахш намоем. овозхони саршиноси тоҷик кароматуллои қурбон агар умр вафояш мекард имсол ба синни 60 солагӣ қадам мениҳод. ҳамасола шогирдони мактаби ҳунарии ӯ ва фарзандонаш дар рӯзи мавлуди вай барномаи ҳунариеро доир мекунанд то таби ҳаводорони ин ҳунарманди зиндаёдро шод гардонанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри хуҷанд.